дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ тӯли 2 рӯз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнону румӣ баргузор мешавад. Дар рӯзи аввали мусобиқа куштингирони тарзи озоди кишвар байни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. Бояд гуфт ки моҳи март дар кишвари Ҳиндустон чемпионати Осиё баргузор мешавад ва ҳадаф аз ташкили ин мусобиқа низ дарёфти истеъдодҳои нав ва омода намудани ҳайати мунтахаб ба ин мусобиқаи қоравӣ гуфта мешавад. Абдумаҷид Кудиев зодаи Ҷумҳурии Доғистони Русия аст. Абдумаҷид акнун бо гирифтани шаҳрвандии Тоҷикистон кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ дар намуди тарзи озод муаррифӣ кардан мехоҳад. Ин ҷавони соҳиби истеъдод дар рақобатҳои вазни 65 килограмм баромад мекунад ва мегӯяд Доғистон ва Тоҷикистон бо меҳмоннавозию табиати кӯҳсораш ба ҳам шабоҳати зиёд доранд. Абдумаҷид Кудиев ва боз як куштингири дигар бо номи Магомед Иглоев акнун ба мунтахаби Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод шомил шуданд. В первую очередь выиграть чемпионат Таджикистана, потом уже цели Азия, мир, Олимпийские игры. Надеемся выиграть олимпийскую медаль. Такие планы пока. Ныне выступаю уже за Республику Таджикистан, поменял спортивное гражданство. И сейчас первый старт за Республику Таджикистан, будем бороться. Қабл аз он ки Абдумаҷид ва даҳо куштингири дигар ба рӯи гилем бароянд, маросими ифтитиҳои чемпионати Тоҷикистон оид ба куштини тарзи озод ва юнону румӣ баргузор гардид ки дар он намояндагони варзиши кишвар, роҳбарияти Федератсияи куштини Тоҷикистон, мураббиёну варзишгарон ва ҳамзамон сармураббии ояндаи куштини тарзи озоди мамлакат собиқ варзишгари муваффақ, дорандаи нишони нуқраи бозиҳои олимпии Пекин 2008 Юсуф Абдусаломов иштирок намуданд. Зимни ифтитоҳ таъкид шуд ки намуди куштин дар кишвар дорои истеъдодҳои хуб аст ва умедворем ки чемпионати мазкур беҳтаринҳоро дар кишвар муайян менамояд. Зеро чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба хотири интихоби беҳтаринҳо гузаронида мешавад ва онҳое ки ба тими миллӣ ҷалб хоҳанд шуд ба чемпионати Осиё сафарбар карда мешаванд. ин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон барои интихоб намудани дастаи мунтахаб ва чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст дар моҳи март дар Ҳиндустон чемпионати Осиё мешавад. он нафароне ки сазовори ҷои аввал мешаванд ба ин мусобиқа чемпионати Осиё сафарбар мешаванд. имсол аз тими ҷумҳурии Тоҷикистон дута зархарид, яъне ки дар вазни 65 килограмм Кудиев Абдумаҷид ва дар вазни 74 кило Евлоев Магомед ки бори аввалаш ширкат меварзанд. барои ҳамун бояд ки дар ин 2 моҳ пештарак мусобиқа гузаронида шавад ки ин 2 нафар тавонанд ки аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон дар чемпионати Осиё мусобиқаи байналмилали чемпионати ҷаҳон аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон баромад кунанд. Дар ин чемпионати Тоҷикистон шумораи иштирокчиён низ назар ба мусобиқаи қаблӣ бештар аст. Абдуллоев Муҳаммадамид қаҳрамони вазни 79 килограмм миёни ҷавонон ва калонсолон аст. ӯ мегӯяд қаблан ман дар мусобиқаҳо аз 8 рақиб бештар надоштам, аммо имрӯз дар вазне ки баромад мекунам 18 нафар ҳунарнамоӣ мекунанд ки ғолиб омаданд. Дар миёни онҳо кори аст басо мушкил. дигар соло дар вазни ман 8 нафар буд. ин сол хеле хуб шуд ки аз Федератсияи Доғистон Юсуф Абдусаломов омад ва Евлоев Магомед дар вазни 74 килограмм ва Кудиев Абдулмаҷид дар вазни 65 килограмм. дар вазни ман ҳозир 18 нафар мебошад ки соли қаблан 8 нафар буд. хеле пешравӣ шуд ин сол ва Федератсияи мо ҳам иваз шуданд ва моро ин сол насиб бошад дастгирӣ хоҳанд кард. Ба иттилои масъулин танҳо дар намуди куштини тарзи озод 180 нафар дар вазнҳои гуногун баромад карданд. Баъд аз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати мунтахаби мамлакат комил карда шуда, ҳамзамон куштингирон то сафар ба кишвари Ҳиндустон 2 машқҳои дастаҷамъӣ интизор аст. Федератсияи куштини кишвар мақсад дорад ки бачаҳо ба ҳар як мусобиқа бо омодагии хубтару беҳтар сафар намоянд. ҳадафи масъулин дарёфти ҳадди ақал 2 роҳхати бозиҳои олимпии оянда аз намуди тарзи озод мебошад ки барои расидан ба ин мақсад аз оғози сол аллакай тадбирҳои саривақтиро меандешанд.